барномаи пахши мустақим дар радио рафта истодааст. Баъдан як натоқ, як хонуми хеле зебо бо шунавандаҳо гап мезанад, мегӯяд ки салом шунавандагони азиз, инак барномаи пахши мустақим аз радиои Тоҷикистон пешкаши шумо мегардад. Шумо метавонед дар рафтаи намоиш бо мо дар тамос шуда бо телефонҳои рақами чанд муроҷиат кунед ва наздиконатонро, пайвандонатонро бо озодрӯзаш табрик кунед, ё ин ки ягон хоҳиш дошта бошед мо иҷро мекунем, ё ки сурудҳои мехостагиатонро пешкаш мегардонем дар рафти намоиш. Ногоҳ занги телефонӣ мешавад, натоқ як хонуми хеле зебо мегӯяд ки шунавандагони азиз, инак ба занги навбатӣ мо гӯш мекунем, лаббайк гӯш мекунем. Шумо ки баъд аз онҷо овоз мегӯяд салом алайкум, салом алайкум, ҳамин пахши мустақим. Бале бале, пахши мустақим. ҳозир маро ҳам тамоми Тоҷикистон мешунавад. Бале, шуморо ҳама мешунавад. Хош, шумо мехоҳед ягон касро бозордӯз табрик кунед? Не, чӣ хоҳиш доред шумо? ман ҳозир нав ҳамин бозори Саховат омадам, як ҳамён ёфтам, аниқтараш кашлё гуфтам, дар рӯз $2000. ин хонум дигар иён ихтиёр аз дастшон меравад, мегӯяд ки ман мехоҳам ки шуморо бинам ҷавони нақс. аз онҷо гап мезанад ки ман намехоҳам шуморо бинам, гӯш кунед, ман ҳамин ҳамён ёфтам, дар рӯз $2000. натоқ мегӯяд ки шумо мехоҳед ки ҳамёнро ба соҳибаш баргардонед. аз он тараф ҷавоб мегӯяд ки не, пас барои чӣ шумо занг задед? ман мехоҳам ки барои ҳамин одаме ки ҳамёна бо $2000 гум кардааст, ягон оҳанги ғамнок пешкаш кунед.